салом тамошобинони азиз, ин аст барномаи Фарзин аз телевизиони Баҳористон. Дар ҳар як дарс мо як мавзӯъро баррасӣ мекунем. дарси нахустини мо дар бораи тахтаи шоҳмод мебошад. ҳангоми бозии шоҳмод қабл аз ҳама зеҳн дар ҳаракат мешавад ва фикр ба кор медарояд. фикр ва андешидан меҳвари кори бозингарони шоҳмод аст. ин аст ки фирдавсӣ дар ин кор покиза рой оварданд гуфта, тозаандешӣ ва ройовариро мавриди назар қарор медиҳад. таҳрики зеҳн, завқ додани андеша ба сӯи дарки муаммо ва мушкилот, таҳаммул дар мушкил, мулоҳизаи дақиқ ва тӯлонӣ ҳангоми бозӣ амалҳоянд ки дар бозии шоҳмод авлавият доранд. бозӣ дар рӯи тахтае сурат мегирад ки ба 64 квадрати якхела тақсим карда шудааст. ҳар кадоми онҳо майдон ном доранд. ин квадратҳо бо навбат ду хел ранг карда шуданд: сиёҳ ва сафед. квадратҳои сафед майдони сафед, квадратҳои сиёҳ бошанд майдонҳои сиёҳ номида мешаванд. дар қаторҳои рости тахтаи шоҳмод ду майдони якранга ҷойгир шуда наметавонанд. тахтаи шоҳмод иборат мебошад аз ҳарф ва аз рақамҳо. рақамҳои мо аз як шуморашон то 8 мебошад. чӣ тавр номбар бурдани ҳарфҳоро ҳозир ман ба шумо мефаҳмонам. А, Б, С, Д, Е, Ф, Ж, H. тахтаи шоҳмод ба 3 қисм тақсим мебошад: вертикалӣ, вертикали А, вертикали Б, вертикали С ва охиронаш вертикали H. ҳамин тавр номбар кардан мегирем. якум горизонтал, дуюм горизонтал, сеюм горизонтал ва ҳамин хел меравад ҳаштум горизонтал. аз хоначаи А1 то хоначаи H8 ин мешавад яганалӣ. барои чӣ ба мо ҳарфу рақам лозим аст? барои он ки дар куҷо будани ҳамон муҳраҳоро донистан зарур аст. дар ин ҷо бисёр хоначаҳои сиёҳ дида мешавад ва сафед. мо намедонем ки анами хонача кадом хонача аст. вақте ки агар ки шумо донем ки ин кадом ҳарф ва кадом рақам аст, аз ҳамин шумо медонем ки кадом хонача ин аст. ҳама вақт мо аз ҳарф сар мекунем, баъд рақамро истифода мебарем. D4 инаш бошад F6. ҳамин тариқ ҳар як хоначае ки ҳаст ба худ ном доранд. хоначаи Е4, Е5, Д4, Д5 ин хоначаҳои марказӣ мебошад дар тахтаи шоҳмод. барои чӣ мо инро хоначаҳои марказӣ меномем? барои он ки бояд ҳамин муҳраҳо ҳама вақт кӯшиш кунанд дар ҳамин марказ бозӣ кунанд. барои чӣ мо аз марказ мебарорем фигураҳоро? барои он ки гардиш ва ҳаракати муҳраҳо зиёд мешавад. чӣ тавре ки дар тахтаи электронӣ дида истодаед, ҳар як хонача бо рақам ва ҳарф навишта шудааст. кани аҳмадҷон гап мезанад, ҳамин хонача кадом хонача аст? хоначаи С6. офарин. акнун инаша гап зан, ин кадом хонача? хоначаи F3. офарин. ана ин кадом хонача? Ж8. офарин. акнун камтар саволҳо мушкилтар мешавад, барои он ки дар ин тахта ҳарф ва рақам истифода бурда нашудааст. гап мезанад аҳмадҷон ки ин кадом хонача аст? С6. ҳама вақт истифода мебарем аввал аз ҳарф, баъд аз рақам. ин кадом хонача аҳмадҷон? F8. F8. офарин. ин кадом хонача? H4. офарин аҳмадҷон, дуруст қайд кардед. як нозукии дигарро ҳатман донистан дар кор аст ки ҳама вақт ана ҳамин хоначаи А1 агар ки сиёҳ ки шуд, шумо донед ки тахтаи шоҳмод дуруст гузошта шудааст. акнун ба ман гап мезанед ки аз мобайни ҳамин 4 тахта кадом тахтаи шоҳмод дуруст аст? дар ин ҷо тахтаи дуюмаш дуруст аст. барои чӣ тахтаи дуюмаш дуруст аст? на ин ки ин ва ё чорумаш, сеюмаш? барои чӣ дуюмаш?
бачаҳо, барои чӣ ин тахта нодуруст аст? Барои он ки хоначаи А1 бо ранги сафед ишора карда шудааст. ба ҳамин хотир ин тахтаи шоҳмот нодуруст аст. барои чӣ ҳардуи ин хоначаҳо нодуруст аст? барои он ки аз 7 ҳарф ва 7 рақам иборат мебошад. аз ҳамин хотир ҳардуи инҳо нодуруст аст. дар ин ҷо тарзи дуруст гузоштани тахтаи шоҳмот оварда шудааст. дидед бачаҳо, дар ин ҷо хоначаи А1 аз тарафи дасти чапи бозингар бо хоначаи сиёҳ ишора карда шудааст. чӣ тавре ки дар аввал қайд карда будем, дар ин ҷо оварда шудааст хати диоганалӣ. чӣ хел муҳра аз ин ҷо то хоначаи H8 омада метавонад. ҳамин ҳаракатро ҳаракати диагоналӣ меноманд. масалан, дар ин ҷо таври дуруст омадани хати диагоналиро ишора кардаанд. тахтаи дуюм ишора карда шудааст аз хоначаи H1 А4. дар тахтаи дуюм ҳамин хати диагоналӣ нодуруст ишора карда шудааст. барои чӣ нодуруст ишора карда шудааст? барои он ки аз хоначаи H1 хоначаи А4 оварда шудааст, ҳама вақт диагоналӣ гуфта аз хоначаи сиёҳ ба сиёҳ меравад, аз хоначаи сафед ба сафед меравад. дар ин ҷо аз хоначаи сафед ба сиёҳ оварда шудааст, аз ҳамин хотир нодуруст ишора карда шудааст. тахтаи сеюм, хати сабзе ки мо мебинем, ин хат дуруст ишора карда шудааст. ранги сурхе ки шумо мебинед, ишораи сурхе, дар ин ҷо дуруст истифода шудааст ё не хати диагоналӣ? дуруст истифода шудааст. офарин. хати сеюме ки мебинем, хати сабз, аз хоначаи Е1 сар шуда то хоначаи H4 меравад. дар ин ҷо дуруст ишора карда шудааст ё не? офарин. акнун назар мекунем ба тахтаи чорум. хати сабзе ки мебинем Ж1 А7 дуруст оварда шудааст. акнун ки ба ман мегӯяд ки кадом хати диагоналӣ дар ҳамин тахтаи чорум нодуруст ишора карда шудааст? хати сурх. офарин. дар ин ҷо ду то хати сурх аст. кадомашро дар назар дорӣ? хате ки аз хоначаи сафед оғоз шудааст. ясминаҷон, офарин. акнун назар мекунем ба тахтаи панҷум. бубинед, дар ин тахтаи панҷум ишораҳо бисёр истифода бурда шудааст. назар бар тахтаи дуюму якум. барои чӣ бисёр ишора карда шудааст? ба хотире ки шумо бояд ҳаминро дуруст аз худ кунед. дар тахтаи панҷуму шашум ишораҳо ҳамаашон дуруст оварда шудааст. дӯстоякони азиз, дарси якуми мо буд дар бораи тахтаи шоҳмот. дар дарсҳои оянда ба шумо дар бораи дигар нозукиҳои шоҳмот маълумот медиҳем. дарсе ки имрӯз мо гузаштем дар бораи тахтаи шоҳмот, ба худ ягон чиз гирифтед ё на? ман дар бораи тахтаи шоҳмот бисёр маълумот гирифтам ки он ҷолиб буд. дӯстоякони азиз, дарси имрӯза ба шумо фаҳмо буд? ҳатман дар дарси оянда дар бораи тахтаи шоҳмот дар мавзӯи имрӯза саволу ҷавоб хоҳем кард. хуб бинандагони гиромӣ, дарси имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. мехоҳед дар барномаи мо иштирок намоед? пас метавонед ба мо муроҷиат кунед. хайр тамошобинони гиромӣ, то барномаҳои оянда.